салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фат ба шакли як барномаи махсуси хулосагирӣ аз мавсими имсолаи Лигаи Якум омода мешавад. Чун имсол рақобатҳо ва ҷаззобияти чемпионат нисбати солҳои қабл тафовути калон дошт. дар аввали мавсим дастаҳои Лигаи Якум талошҳои худро барои ишғоли мавқеъҳои болоӣ хуб ба роҳ монданд. дастаҳои Парвоз, Сардори шаҳри Турсунзода, Моҳири Ёвон, Сомони Данғара, Саройкамари 5 ва Шодмони Ҳисор аз тимҳои муддаӣ барои ишғоли мавқеъҳои болоӣ буданд. аслан дар ҷадвал муборизаҳо миёни ин дастаҳо ба миён омад, вале баъдан тими Душанбе ба муборизаҳо ҳамроҳ гардид. дастаи Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар бозиҳо пешсафиро ба даст мегирифт ва ба истиснои чанде аз рақобатҳои номуваффақ дигар анқариб дар 90% бозиҳо ғолибият ба даст меовард. мавсими гузашта низ тими мазкур зери сармураббигии Алишер Полвонов имконияти хуби ба Лигаи Олӣ ҳамроҳ шуданро доштанд, аммо бозии номуваффақашон дар бозии гузаришӣ дар муқобили Паншер имкон надод ки имсол дар Лигаи Олӣ бошанд. сабабаш шояд трансферҳои анҷомдодаашон дар ҳавзанаи трансферӣ бошад. ман фикр мекунам Парвоз солиёне ки дар ҳайати дастаҳои Лигаи Якум буд, борҳо ба ин яъне ки ба мақоми чемпионӣ дар Лигаи Якум мушарраф мешуд. фикр мекунам соли гузашта дар ҷанбасти мавсим дар ду бозии гузаришие ки бо клуби футболи Паншер, яъне мақомдори зинаи 12-уми чемпионати Лигаи Олӣ, ду бозии гузаришӣ анҷом дод. баъди ин ду бозӣ ки онҳо ноком шуданд бо баргаштан ба Лигаи Якум, тасмими ниҳоии роҳбарияти худи клуби футболи Парвоз ҳам ҳамин шуд ки бояд дар мавсими 2025 ба ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ шомил шаванд ва онҳо корро сар карданд аз тақвият кардани ҳайати даста, яъне футболбозони бо маҳорат, футболбозони хубро аз якчанд ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ ҷалб карданд ва дар мадди аввал маблағгузории худи даста ҳам нақс шуд. ҳамин буд ки натиҷаи даста хуб шуд ва ин соли бобароро барои клуби футболи Парвоз. ҳамин гуна дастаи Парвоз баъди таваққуфи андак тӯлонӣ дар ниҳоят ба Лигаи Олӣ баргаштанд. ҳоло маълум нест ки онҳо барои тайёрии ҷиддӣ дар бозиҳои Лигаи Олӣ чӣ нақшаҳоро ба роҳ мемонанд. оё трансферҳои нав ба роҳ мемонанд ё на? майдони хонагиашон ба талаботҳои кумитаи литсензиякунонии Федератсияи футбол ҷавобгӯ шуда метавонад ё не? инҳо шояд ягона мушкилиҳое бошанд ки дар оянда ҳатман бар сари дастаи Парвоз хоҳад омад. клуби футболи Парвоз чуноне ки дар Лигаи Якум нағз баромад карданд, дар ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ ҳам дар мавсими 2026 бисёр як баромади хуб, баромади бо интизом мекунанд ва ба дастовардҳои хуб ноил мегарданд, чунки клуб аз фикр мекунам аз ягон лиҳоз камӣ надорад аз дигар дастаҳое ки дар ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ ҳастанд, яъне аз нигоҳи молия, аз нигоҳи инфрасохтор ва аз нигоҳи ҳайат ва мутахассисоне ки қарор аст бо онҳо шартнома шаваду ба даста ҷалб шаванд, яъне дар назар дорам сармураббиёну ҳайати ситоди мураббиён. варзишгоҳи фурудгоҳ ки варзишгоҳи хонагии худи клуби футболи Парвоз аст, нисбатан ба талаботи комиссияи литсензиякунонӣ ҷавобгӯ аст. дар назар дорам яъне ки корҳои кам мондааст ки онҳо анҷом диҳанд, аз он ҷумла насби нурафканҳо, системаи рӯшноидиҳӣ ва насби табло. фикр мекунам барои худи яъне ки муассисони ин даста ин чиз ишкол надорад, мушкилӣ надорад ва дар паи вохӯриҳо ва тамосҳое ки мо бо роҳбарияти ин даста доштем, яъне бо муассисони ин даста доштем, онҳо ваъда доданд ва дар пеши худ ин нақша чорабиниҳо, бале нақша чорабиниҳо аллакай тартиб доданд барои мутобиқ намудани варзишгоҳи фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд. бачаҳо заҳмат кашиданд, ҳамин сол бозиҳоро пай дар пай буриданд, бозиҳоро ки сазовори ҷои аввал шудем. дар бораи сармураббӣ гуфтани ҳастам ки Алишер Полвонов таҷрибаи зиёд дорад, кори пурмашаққат кард ки ҳамин сол дастаи аввалро, ҷои аввалро сазовор шуд. ман боз гуфтани ҳастам ки ин сол соли оянда насиб дар Лигаи Олӣ баромад карда сазовори ҷои намоёнро насиб кард.
дастаи сардор ин мавсим ҳамаро ҳайрон кард ва дар фазои футболи тоҷикистон фаъолияти онҳоро ҳангома гуфтанд. Тасаввур кунед, дастае ки як сол пеш ба лигаи якум омад ва умуман таҷрибаи бозӣ дар чунин сатҳро надошт, акнун дар соли дуюм бозӣ дар лигаи якум ба дастае табдил ёфтанд, ки воқеан барои тимҳои таҷрибадору пурқувват ба қавле дардисарсоз буданд. бо натиҷаҳои ҳангомавии худ ба мавқеи дуюми ҷадвал баромаданд ва дар бозии гузаришӣ тими улбукро ба қавле путу прах карданд. ин дар ҳоле ба вуҷуд омад, ки сармураббии онҳо маҳмадҷон ҳабибуллоеви пуртаҷриба, ки бо тахаллуси муаллим маъруфият дорад, интихоб гардид. баъди омадани муаллим, система ва тактикаи бозигузории онҳо ба куллӣ тағйир ёфт. ғолибиятҳо пайҳам шуданд ва инак онҳо дар лигаи олӣ. пас чаро бояд нагӯем, ки ин натиҷаи меҳнатҳои маҳмадҷон ҳабибуллоев бошад? албатта кори даста, яъне кори клуб, кори футбол ин аз якчанд элементҳо бигӯем иборат аст, хато намекунем. саҳми калон, яъне саҳми бузурги маҳмадҷон ҳабибуллоев ҳамчун сармураббӣ дар даста низ дида мешавад, назаррас аст. албатта таи 2 соле ки мутахассис дар ин даста кору фаъолият кард, дастаро ба як интизоми хуб овард. яъне аз футболбозоне ки дар даста буданд, маҳорати онҳоро сайқал дод, маҳорат, касбияти онҳоро боло бурд. дар вақте ки дар лигаи якум бозӣ мекарданд, ин даста дар ҳамин мавсуме ки аллакай ҷамъбаст шуд, мо бозиҳошонро тамошо мекардем ва бисёр як диққатҷалбкунанда, рақобатпазир ва хуб буд. интизоми хуб дошт ҳайати даста пурра. албатта дар натиҷаи дастаи сардор меҳнатҳои сармураббии даста ҳабибуллоев маҳмадҷон хеле назаррас аст, барои он ки барои идораи чунин ҳайат ба мо сармураббӣ хелеботаҷриба лозим буд ва он кас аз уҳдаи кор ба пуррагӣ баромаданд ва миннатдории худро ба маҳмадҷон ҳабибуллоев устод мерасонам. боз ҳам суоли асосӣ дар мавриди интизориҳо аз фаъолияти сардор дар мавсими ояндаи лигаи олӣ меравад. оё онҳо ба пуррагӣ омода бошанд? майдон, бозингарони ботаҷриба, ҳайати ҷавонон, легионерҳо, хулас чанду чандинҳои дигар, ки акнун раҳбарияти ин дастаро пурташвиш мекунад. албатта мо кӯшиш мекунем бо дастаи сардор дар лигаи олӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил шавем ва мақсад дорем, ки фақат бо бозингарони маҳаллӣ дар лигаи олӣ бозӣ кунем ва исбот кунем, ки бо онҳо низ ба натиҷаи хуб ноил шавем. аслан сардор дар лигаи якум роҳи осонро тай накард. ҳар рӯз ба бозингарон, ба ҳайати мураббиҳо ва дигарҳо вазифаҳои нав дода мешуд. аз уҳдаи ин ҳама мушкилиҳо онҳо тавонистанд ба мисоли луқмаро аз даҳони гург кашида гирифтан ба мавқеи дуюм бароянд. дилхоҳ даста метавонад дар муҳлати фаъолияти худ ки дар лигаи якум аллакай таҷриба мегирад, то ба лигаи олӣ гузаштан басиҷ шавад, кори худро хубтар кунад. албатта ҳамаи ин вобаста аст ба маблағгузорӣ, ба сарчашмаи маблағгузории асосии худи клуб, ки даста то чӣ ҳад ин чиз аллакай таҷрибаи ҷаҳонӣ аст. клубҳои агар назар кунем пешрафтаи ҷаҳонро, яъне вобастагии зиёди пешрафти як клуб, яъне натиҷаҳои дилхоҳ, натиҷаҳои назаррас ба даст овардан вобастагии калон дорад аз маблағгузории ҳамун даста, ки дигар мушкилиҳо дар назди баъди ин чиз кӯчактар менамоянд. дар баробари парвоз ва сардор ҳамчунин дастаҳои дигар низ буданд, ки мавқеи якуму дуюмро ба қавле шикор мекарданд. дар аввал Сомони Данғара, баъдан муддаии дигар Моҳири Ёвон, ки муддати тӯлонӣ дар мавқеи сеюм боқӣ монд. баъдан ба ин марафон Шодмони Ҳисор пайваст шуд. сарои камари Панҷ як замон ҳатто он ҷоро ишғол кард. баъдан дастаи Душанбе бозиҳои мавқуфмондаи худро баргузор карду бо шумораи зиёди имтиёзҳо ҳам Моҳир ва ҳам Шодмонро аз хонаи сеюм ронд. ҳамин тавр билохира Душанбе молики мавқеи сеюм гардид. Моҳири Ёвон бошад ҳам Шодмон ва ҳам сарои камарро пушти худ гузошт. байни дастаҳое ки шумо шумор кардед, ин мубориза хуб буд, дуруст қайд кардед.
پی ملاحظه ها و مشاهده که در لیگ یکم میکردیم در موسم سپری شده مبارزه خوب بود. البته کلوب فوتبال ماهیر، کلوب فوتبال شادمان، سرای کمر، دوشنبه چگونه که گفتیم، بله این دسته‌ای هستند که طول سالیان ارزی وجود داشتنشون در هیئت دسته‌ای لیگ یکم در یک حد اعتدال هستند. یعنی همه ساله همین زینه ها رو قریب که کسب میکنن. دسته‌ای هستند که بله معتدل فعالیت میکنن. کلوب فوتبال دوشنبه باشد بعد بازگشت هیئت دسته از اشتراک در جام جهان از قطر در یک حالت خوبی فیزیکی و تاکتیکی قرار داشت. این دسته البته بازی‌های گذشته خود را که اینها بازی کردن بعد بازگشت از جام جهان نتیجه خوبتر را به دست آوردن، یعنی پیش صف شدن از دستهایی که ما ذکر کردیم، شادمان و سرای کمر و ماهیر. در خانه آوتسایدران یگان خیلی جذابیت دیده نمیشد. وحدت شهر وحدت علاکه در اول موسم خود رو به قول تسلیم کرد و در 26 دور همگی 9 امتیاز کار کرد. از اول این دسته در خانه آخرین جدول بود و در همین خانه موسم رو خاتمه بخشید. آنها حتی با نورک نوکار و هیئت مکتبخوان‌ها داشته‌اش مبارزه بردن نمی‌توانستند. نورک هم در موسم اول خود آنقدر راه و روش مبارزه ها رو در لیگ یکم سرفهم نمی‌رفت. از این خاطر تیم مذکور یک زینه بالا از وحدت یعنی در جای 13 بود. همین معما برای ما هم پنهان است. حال وقتی که طول یک 4 سال 5 ساله اخیر می شود کلوب فوتبالی وحدت شهری وحدت در یک حالت نه اونقدر خوب قرار دارد. یعنی که در آغاز موسم وقتی واخوری ها می شود، وقتی گذشتن روند لیسانسیه کنونی می شود، دسته در حالت خوب است. در رفت واخوری هایی که واخوری فرام مسئولان دسته رئیس شهری وحدت میگذرد، دسته با یک تیاری خوب با یک وعده های خوب اونها آمادگی میبینن که ما تیار هستیم و نقض اشتراک میکنیم، فعالیت کلوب خوب میشود. اومده در میانه موسم بعد همین مشکل ها رو میزند. من فکر میکنم اینجا باید توجه بیشتر با فوتبال از جانب مسئولان، از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهری وحدت خاصتا برای کلوب فوتبال شهری وحدت روانه گردد. یعنی توجه در نظر دارم پیدا نمودن فرصت ها، امکانات های مالیوی خوبتر، سرچشمه های خوبتر برای دستگیری و نگاهبینی خیلی دسته. پرابلم این که مشکل اساسی خیلی کلوب فوتبال وحدت هم همین سرچشمه نامعتدل مالیوی می باشد که دسته به همین حال گرفتار شده و یعنی یک بازی یک موسمی بعد را آنها سپری کردند. بله. با همین جدول مسابقه همین گونه گردید که دسته پرواز در موقع اول چمپیون شد و تیم سردار حقوق انجام دادن بازی گزارشی رو پیدا کرد. دسته دوشنبه با انجام دادن بازی‌های موقوف مونده‌اش بالاخره به موقع سوم برآمد و تیم ماهیر یوم باشد به جای چهارم فرآمد. در خانه آوتسایدران گفتم که وضعیت اونقدر خوب نبود چون وحدت هیچگاه از این خانه بیرون نبرآمد. نورک باشد یک نوع برای باقی ماندن مبارزه برده توانست. کلوب فوتبال نورک هم یکم مشکلی های مالیوی داشت. ما در تماس بودیم دائما با مقامات اجرایی حکومت دولتی شهری نورک، با مسئولان دسته این چیز را میگفتن که ما دسته نوکار هستیم، خواهش میکنیم دستگیری کنید، کمک کنید. از موسم آینده یعنی که کلوب باید مؤسسه دولتی شود، سرچشمه مبلغ گذاری کلوب هم عمیق می شود، یعنی مستحکم می شود. فکر میکنم موسم سال 2026 نباید کلوب با این گونه یعنی که مشکلی ها گرفتار شود. بعداً در مراسم جایزه سپاری لیگ فوتبال تاجیکستان نظرالله اشرالی زاده بهترین نشانزن موسم و نکرو زاکرف عنوان بهترین بازیگر سال را گرفت. سرمربی تیم سردار محمدجان حبیبالله به خاطر هنرنمایی عالی دسته‌اش با جایزه مخصوص لیگ فوتبال کشور سرفراز شد.
ҳамин хел гапу ҳангомаҳо буд дар мавсими имсолаи лигаи якум. дар мавсими оянда гап аст ки боз ҳам рафти бозиҳо рушд дода мешавад ва муборизаҳои шадидтару беҳтар дар соли оянда моро интизор аст. вале мо якчанд лоиҳаҳо дорем дар самтҳои рушд додани маркетинг дар лигаи якум. бояд ин лоиҳаҳо татбиқ шавад. пахши бозиҳо, аз лиҳози пахши бозиҳо, аз лиҳози инъикоси бозиҳо дар саҳифаҳои иҷтимоӣ имрӯз тамоми ҷомеаи башарӣ ровардааст ба саҳифаҳои иҷтимоӣ. Мехоҳем якам инъикоси ин лигаро кушодтару васеътар кунем. ва албатта чизи дигаре ин аст ки ахиран дар маҷлиси кумитаи иҷроии федератсияи футболи тоҷикистон ки қарор содир шуд вобаста ба аз марҳилаи 1/8-финалии ҷоми тоҷикистон дастаҳо дубозигӣ анҷом медиҳанд. бале 4 дастае ки ба ҳайати ба марҳилаи 1/8-финалии ҷоми тоҷикистон аз лигаи якум роҳ хат мегиранд. албатта онҳо дубозигӣ анҷом медиҳанд. ин нашри охирини барномаи ФАТ дар соли 2025 буд. саломату сарбаланд ва хонаободу муваффақ бошед.